имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ва бо мақсади иштирок дар маросими ифтитоҳи як қатор иншооти дорои таъйиноти гуногун ва шаҳри Ваҳдат ташриф оварданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро роҳбарияти шаҳри Ваҳдат ва сокинон самимона истиқбол гирифтанд. пешвои миллати фархондафолам марҳабо, бо шукӯҳу бо виқору бо ҷалолам марҳабо. аз қудуми некатон гул мекунад ин сарзамин, сабзу хӯрам мешавад ин сарзамини нозанин. ҳар куҷо нақшаи истиқлолу истиқбол ҳаст, шодии беинтиҳо дар сина моломол ҳаст. сарвари боло